идомаи ахбор. роҳи автомобилгарди душанбе бӯстончаноқ дар таъмини воситаҳои нақлиёт байни пойтахти мамлакат ва ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ва ҳамчун роҳи транзитӣ нақши асосӣ дорад. дар минтақаи соғдии шоҳро тадбирҳои навсозии роҳ ва ободи шафати он дар давраи баҳорӣ иҷро карда шуданд. гузориши хабарнигорони мо. дар минтақаи суғди шоҳроҳи автомобилгарди душанбе бӯстончаноқ ки беш аз 191 километрро дар бар мегирад, дар баробари нигаҳдории ҳолати техникию сифату стандарти меъёрӣ ва таъмини ҳолати хатҳои уфуқӣ, нишонаyu элементҳои роҳдорӣ, ҳолати канори роҳ ва ободии шафати шоҳроҳ тадбирҳо амалӣ мешаванд. давоми моҳи марти соли равон дар ҳамаи қитъаҳои шоҳроҳ корҳои омӯзишу ташхис, муайянкунӣ ҳолату сифати роҳ гузаронда ҳаҷми тадбирҳои навсозӣ, таъмиру тармим ва ободонӣ муайян карда шуданд. дар қитъаҳои роҳ дар ҳудуди ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Спитамин, Деваштиш ва шаҳри Истаравшан хатҳои уфуқии роҳ аз нав сохта ва рангубор гардиданд. хатҳои уфуқӣ дар таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳдорӣ аз талаботи соҳавӣ маҳсуб меёбад. коргарону мутахассисони минтақаи суғди ширкати АРС чорабиниҳои аз навсозии хатҳои уфуқиро аз рӯи талаботи роҳдорӣ амалӣ намуданд. дар давраи омода намудани шоҳроҳ ба фаслҳои баҳору тобистон ҳолати канори шоҳроҳ дар қитъаҳои алоҳида санҷида қисматҳои осебдида таъмиру навсозӣ гардиданд. шафати роҳи автомобилгар дар масофаи муқарраргардидаи меъёрӣ мансуби ширкат буда, намояндагии он дар минтақаи суғд якҷо бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ тадбирҳои ободии шафати роҳ ва ба талаботи роҳдорӣ мутобиқ намудани сохтмону ҳолати иншооти шафати роҳро амалӣ менамояд. сохтмону мавҷудияти иншооти кору хизматрасонӣ, санитарӣ, гигиенӣ ва амсоли ин ба ронандагону мусофирон шароитҳои мусоидро фароҳам меоварад. дар ин давра роҳҳои пиёдагарди мавзеъҳои алоҳидаи шафати роҳ таъмиру навсозӣ карда шуданд. дар ин қитъаҳо ҳамаи элементҳои мавҷудаи роҳдорӣ рангубор карда, элементҳои нави роҳ васлу насб гардиданд. бо саҳму иқдоми роҳбарият, коргарону мутахассисони намояндагии ширкат якҷо бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ шаҳру ноҳияҳо, идораyu муассисаҳои ободонӣ, кишоварзӣ, ҳифзи муҳити зист, баҳри тозагӣ, сабзу хуррамгардонии шафати шоҳроҳ ҳашарҳои дастаҷамона самара доданд. дар бисёр мавзеъҳо шафати шоҳроҳ бар замми табиати зебою назаррабои кӯҳию табиӣ бо гулзору сабзкории ниҳолшинонӣ хурраму дилрабо гардиданд. манзараҳои зебои шафати роҳ ба ҳар бинанда, ҳар меҳмону мусофирони роҳ таъссуроти амиқ мебахшад. зеро шоҳроҳ дар баробари он ки имконияти рафту омади воситаҳои нақлиёт, василаи бору мусофиркашонӣ, ҳамзамон шиносоию муаррифии шаҳру деҳот барои мусофирон, меҳмонони дохилию хориҷӣ мебошад.